جبری تو از آن کشم که روی تو نکوست. مردم گویند بهشت خواهی یا دوست. ای بی خبران ای بی خبران بهشت با دوست نکوست. ای دوست ای دوست ای دوست ای دوست جبری تو از آن کشم که روی تو نکوست. مردم گویند بهشت خواهی یا دوست. ای بی خبران ای بی خبران بهشت با دوست نکوست. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки ҳама каси хубу бардам бошед. бародарои азиз, хоҳарои азиз, касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳузур доред, модаро, касое ки повурӣ кор кардагӣ ҳастед, шаурмапазӣ метавонед. мана бисёр бародаро пурсидан, бисёр хоҳаро пурсидан ки кори 2000 ёвед. мана алҳамдулилла кори 2000 ёфтем. агар нағз кор кунед бо худохат премиям дорад. кор дар шаҳри Екатеринбург, шаурмапазӣ, смена аз соати 8 то 8 12 соат гӯем. дарунаш ба абедаш ҳаст, либоси тоза метиҳад. номери ман дар зер навор мешавад. авиакасса инчунин ватсаби ман ҳамин кор мекунад. хаб бо худохат корое ки дорем ки бо ҷои хобаш кати вай пулаш камтар 1600 кор дорем, фасовка 1600. ҳозир коре ки мисол барои шумо бисёртар совет медодам, ҳамин кори 2000 бо премиям дорад. шаурмапазӣ, ҷои нағз. мана ду рӯз дига бана борон зада истодааст, ҳаво хунук шуда истодааст. биёед мана хазайнаш хело инсони хуб. пулаша ман отвечат мекунам, пулаш через ман. бародари азиз, бисёр одамо ки ман кор карда истодаанд. ҳозирам қариб 10-15 нафар бародаро ҳастанд, кор мекунанд дар реҷ, дар худи шаҳр. пулҳо вовиремас шуда истодааст. худо ба шукр мо ҳаракат мекунем ки ҳамин ё ҳафта ё 2 ҳафта, пули ин 2000 ҳар 2 ҳафта мешавад, авансу зарплата. агар бо касое ки хоҳанд ки официална кор кунам, боз официална ҳаракат мекунем ки устроица кунем. агар желательно документдоро кори 2000 ба патент пропискашон бошад хубтар. бе документҳоям бошанд, иншоалло тоғрӣ мекунем. баъдан граница рафта документ мебиёянд, документашонам ёрдам мекунем. ногуфта намонад авиакассамон кор карда истодааст. въезд, закрытие, проверка мекунем, прописка, документация, инчунин граница рафтан, ҳамаша ҳамин номераи ман ватсапа. бироед, худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. ассалому алайкум.